дуруд ҳамдиёрони азиз, бисёри беморон ба назди бисёри тайбон мераванд, ба назди чандин духтурон мераванд. касе шифо меёбад, тавбат мешавад, касе намешавад. ва баъзе аз онҳо ба ман мегӯянд ки доктор Бахтиёр, мо чандин ҷо рафтем, тавбат наёфтем. шумо ба корҳои худатон кафолат дода метавонед ки мо назди шумо рафта тавбат кунем. ба чунин беморҳо ман гуфтанӣ ҳастам ки агар шумо ташхисҳои худатонро биёред, томографиёро биёред, мо томографиёро бинем, баъд аз дидани ташхисҳо мо 100% гуфта метавонем ки шумо тавбатшаванда ҳастед ё тавбат нашаванда аст. барое ки ташхис томография 100% нишон медиҳад. ва ба корҳои худамон ман 99%, ман Бахтиёр Шоҳев 99% кафолат дода метавонам. барое чи 1% намедиҳам. 1% дар дасти Яздони пок аст. шифоро Яздони пок медиҳад. аз тамоми сумраи шуморо мо метавонем тавбат кунем, метавонем соз кунем, каналҳоро кушоем. тамоми сумраи шуморо мо аз нав сохта дода метавонем ва шифоро фақат Яздони пок медиҳад. барои ҳамин касе ки ба мо муроҷиат карданӣ ҳаст, мо рақамҳои худамонро дар таги ролик мемонем. ба корҳои худамон мо 99% кафолат дода метавонем. саломат бошед. раҳмат барои таваҷҷӯҳатон.